Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон техника чӣ намуд реклама ки бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯйкунен, мо дар видео оянда фурӯшда ва рекламада мегузорем. Дар имзо навор бениҳоят мошинои арзон аст ки ҳамаи соҳибошуда сирошна сум дар курае. Opel Vectra аст бо нархҳои арзон, ҳастай Hyundai Sonata Badron ва Opel сечка объёмный, сечка простой ва Daewoo Legan ки бо нархи 8000 сомонӣ ки 8000 ки бениҳоят нархш арзон ки созае. Ва дигар намуд мошинои советский, мошинои молодежни ҳар хела аст Badron ки Opel Astra H дар хузи караван ҳамин хел мошино. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошин дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 170 сомонӣ навора сар мекунем. Маромад рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст Badron Opel Astra H аст ки дар кузофи караванаш соли барои 2007 сол ки бензини холия. Моторш 1.616, коробкаш механика, ҳолати мошини Badron беҳтарин ай. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи октябр кондитсионер дорад, обогрев сидени, автопилот, 4 та баллон 90%, 4 диска, электропакет, салон тоза бадо, родной краска, хадавода опшин, мошинча 100% Opel Astra H дар кузофи универсал, яъне караванош сайстани беҳтарин. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 53000 сомонӣ ки бадо нархаш бениҳоят арзон ай. Срочно мегад пул дар куре ба хотир мошина фурӯшида мондия. Мошинча мега 100% ҳамин хел 2007 сол Badron ай 60-65 та кам нест ай. Неки якада сум дар кушда арзонтар фурӯхтасан 53000 сомонӣ аст ай. Муомила дорад. Хоб ин ҳамин рақамҳо шунаста мегафон ай Badron компасияни кор мегафон Тоҷикистон ва дар ин рақамҳошунам WhatsApp-ам пайваст доране ки аз ҳама хубаш дар ҳамин рақамҳошон промой занг занем. Арзон ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди капоти мошин хела ки дасти як одамда гаштесай. Маромад срочно тамос гирем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст Badron Dodge Challenger аст ки намхали мошин Dodge Challenger ҳамин ном дошта хай кадоме ки медонад шарт нест фаҳмондаам. соли барои 2008 сол ки сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 2.7 литри мошини, коробкаш автомат сайстани мошин мега беҳтарин. Мошин 5 моҳи дига тонировка дорад, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, салон тоза, электропакет, кондитсионер, родной краска, хадавой, хай мошин Badron мошинча ҳама чӣ дорад. 4 та баллон пачка, мошинча мегад ягон камбудиша нагуфтиам. хай ҳамаш заводской аз худаше. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 55000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. Мошинча мегад мошини 100% омада бинем. ин ҳамин рақамҳошон аст рақамҳои мегафон пазистияни кор мекунам ва дар ин рақамҳо мегафоншон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорам Badron. Мошинча молодежни ҳамин спортивни девонаша. ҳамин налити сум дар кора кадоме ки мегирад арзон мешавад. яке одами ягон вариантҳои хуб дошта бошен хай пешниҳод кунед, агар ки худашон агар қабул кунед ки асоси сум гуфтага аст бо хай худтон бинед. ин ҳамин рақамҳо позитсияни кор мекунад. срочно занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон аппарат, ягон техника чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад мода сурат ва маълумот чоро кунем. мо дар видео оянда эълонда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиши дӯстона ки лайкора фаромӯш накунед, навора падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata аст Badron ки бо нархҳои арзон соли барои 2006 сол ки сӯзишвориш бензини холия. объём мотораш 2.4 литри, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 10 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, электропакет, родной краска мехел. хай мошин мегад ҳолати корида 100% омада бинен. срочно мегад пул дар кор шуда мошина фурӯшида мондиам. Badron ҳамин хел гуфтиам. нархаш бениҳоят арзон аст. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбеи пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ. ҳамин хеле сайстани ҳамин хеле мошин Badron ай 45 та кам нест. ай 45 то
65000 сомонӣ амхел. Хай намедонам нархи шуро дар назари ман арзон туфтесай 38 тай бо ҳамирам муомила мекардиан. ин ҳами рақамошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки амхел хундаи саната ки лозим бошад марҳамат сирошна занг занед 38 та муомила мекунад. дӯстони азиз кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кор ки бошад дар таги видео дар таги комментариямо нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда баъри шумо якум пешкаш мекунем. навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico аст бадро ки мошини якдаста хеле ки дасти як одам гаштесай. соли барои 1996 аст ки сӯйчураш бензини холия объёма тураш 1.2 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Daewoo Tico корейский 4 та балон мега нав зимни запаска дорад дамкрат астай хай обши кулуш ҳамаш комплект қатиш метиян моторш мега нав вагони кадаги аст бадро коробкаш навай 5 скористай аккумулятораш пачка старт стоп яъне аккумулятори пачка магнитофон ҳамаш ҳаста бадро мошин мега аяк дед буд мега соҳибаш яъне ки ҷаноша дед мега ами ака ай дунё гузашта буда мошинша хай фурӯш ҳамон наберошон мошина мефурӯша мега барои ки ҳеҷ канистай ҳай кина мошин хеле дасти як одам да гаштеса ай бобошон буда ами хел гуфтак соҳибош нархи мошина мега 10500 сомон фута бо кадоме ки мегирад арзонтар мекунем мега иншолло муомила мекунем. мошин бадон дар территорияи душанбеда қарор дорад. мошин мега 100% ягон камбудӣ надорад. омада мега аз пеш бирем мақотон шид арзон мекунем. ин ҳами рақамошон аст мегафон аст бадрон кор мекунад чӣ маълумоте ки соҳибшон гуфтак мо ба шумо пешкаш кардем. марҳамат дига маълумотои бештар аз соҳибашон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадрон сечка пол объёмни соли барои 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 8 литр коробкаш механика саистани мошин мегад нахадвай. мошин пол объёмни кондитсионер дорад 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 диска 4 балони 70% салон тоза радной краска хеле сиваи асфални мошинча мегад тоза ҳака ҳамин хел соҳибош ҳамин хел гапора гуфтак. мошин айни ҳол мегад қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад нархи 38000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. ин ҳами рақамошон аст рақамои тисел кор мекунад мошин 38 та муомила мешавад хай нархиш арзандааст 96 сола ки бадрон таъинболи кондитсионер 1 сола ҳуҷҷатам дошта ира ба назар гирен 38 та мумкин то 35 хай намедонам то чанда бухтун савдо мекунед қатчон муомила мекунед. рақамошо кор мекунад промои нами тиселда занг занед. дӯстони азиз барои меҳнатҳои мо барои ҳамин видео кардани мо аз шумо хоҳиши бардорӣ ва дӯстӣ ки ҳамин лайка ҷихен ки ҳамин видеои мо пахш шавад ки то як бародари тоҷик ки мо соҳиби мошинаи арзон шавад. лайк барои чӣ ки видеои моро фақат пахш мекунад дар ҳар ҷо мебарад. барои ҳамин лайка фаромӯш накунед гузорен дар комментария фикри худтона албатта нависед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ аст бардорон Daewoo Leganzi аст ки бо нархҳои арзон нахаду бо ҳамирам арзон мешавад. соли барои 1997 аст ки сӯйчураш бензини холӣ гуфтага аст нашуд газ ягон чӣ нагуфтан мода моториш 8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ягон проблема надорад балонош мегад 80% задаги пуштагӣ надорад краскаш содастай 4 диска хай балоншам содастай салоншам тоза электропакет брадорон мошинча мега нахадвай камбудиша рост дига мода нагуфтай. барои ҳамин кадомто ки мехарем бо як бор дига аниқ карда гирем. ҳаминҷа лобои мошине ки мо мондагем бадрон як бор дига бо маълумото ки худтон мехоҳен ҳамора агар харидор ки бошед як бор дига пурсен. мошин айни ҳол дар ноҳияи рашта яъне ки тарафи ғарб ва нархиш 8000 сомонӣ аст ки бо ҳамира мегад аниқ муомила мекунем. 8000 сомонӣ рақамошон вавилон сирошна занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка полни худ полни айнол объёмни кадагиай соли барои 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моториш 8 литр коробкаш автомат саистани мошин мегад нахаду 4 диска 4 балонои 90% салон тоза свети сафед мошин бадрон полни худ мегад объём солои 99 2000 кадаги аст хай
мошинча 100% не ки илтимос мега беҳуда занг назана, мега хафа нашавед, фақат одамони харидори конкретна. нархи мошина мега 48 та мегем, бо камтар муомила мекунем. мошини бадрон дар Душанбе дар айни ҳол. ба телефон мегад умуман савдо намешавад, беҳуда мегад нороҳат накунед. фақат адреси мошина праша ба шумо мегӯянд, мен айпеш мебинед ва ягон сум муомила мекунанд. ин ҳамин рақамошро аст мегафон кор мекунад, ба кадометон ки лозим аст дигар маълумотша аз худашон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аз бадрон ки сайзидани нахаду нархаш бениҳоят арзон. соли барои 1990 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега 1.6 модула мегад, мотор 1.6 модул, коробка механикаи сайзидани мошин мегад нахадвай. мошинча бадрон газ бензин 100% кор мекунад. ҳуҷҷатам дорад, не ки нагуфтанд чанд қад сурок, мотор мегад модулай, расход надорад. мошини бадрон радной красивая, хеле асфальт нест, светай салоншам нормалия, хайнам хеле ҳолат. мошинча мега нахадвай омада аз пеш бинен, 4 дискам дорад. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлобов ва фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки бо ҳамира муомила мекунад. дӯстони азиз, илтимос фаҳмида гиред ки мошин мега дар назди капот савдо мешавад. инашам ҳамин хел гуфтиянд. чӣ маълумотое ки соҳибшон ки мегӯяд мо ба шумо пешкаш мекунем. ба телефон сразу нагӯед ки чанд мешавад нархаш. аввал рафта аз пеш бинед ки чӣ минус чӣ плюс дорад, баъд мувофиқи ҳамон мисол қайтишон савдо кунем. ин ҳамин рақамҳо ҳастанд, промо ба видео ҳастанд, кор мекунад. агар ҳамин Opel Vectra савдо нашуда бошад, метавонед савдо карда гиред. 92 соли нахадва ҳастанд, 11000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб маромат тамос гирем. шумо дам агар чунин мошинҳои майда, мошинҳои боркаш, хона, замин, квартира, ягон фирма чӣ намуд реклама ки бошад, маромат роӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. хоб то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.